крачабо номад садо медихад аз то чекистон то ҷаҳони до медиҳад. давно интизор будем эй қаҳрамон, ҳар шаб барои ту мекардем дуо пинвон. лои крачабо шербачаи майдон бо дили оҳанин мебарояд ба ҷангдон. мо туро пазмон шудем эй бародари дале, ҳар зарбаи ту мисли оташи шамшер. UFC орзуи миллатем майроми ту дети ҳарамони насиби номи ту. модарат дуо мекунад шабу сабар, то чекистон мегӯяд лайк тану ба пеш бар. барчи сурху